Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба сайти Панчпанҷа ҳунар. Якам очирад подписатся. Барои медонӣ ки хунукӣ омадеса, ина барфа бин. Барои чи яка подписатся? Барои ки шумо чизе ки нағзи устуво набаред, ҳамун чизоро ба воситаи ма мисол соз кунед. Сурат гирен, дар WhatsApp партоен 985 77 9991. Ма ба осонӣ шумо дар нишон медиҳам ва шумо худтон айхона набаромада ҳамун чизотонро соз мекунед. Барои ҳамин мо мехоҳем ки подписчикон зиёд шавад. Ана як подписатсияра ягон дареғ надорӣ, баробар лайк, подписатсия, комментария ва дар главним дуҳем номерои телефоном ҳастай. Бародаро, комментарияда нанависем. Ана хубаш занг занемада и хубтара барои ҳар яки мо шумо барои ханакида ҳаракат кунем ки беҳтарин ва чизомона хидмон таъмин кунем. Дӯстони азиз, бетараф набошед ҳатман. Дӯстони азиз, чире ки дидестен, ина бар задестан. Чӣ гуфтани ин бародаро? Фақат бетараф набошед. Ана ҳозир айни ҳол чанда медонед подписатсия кунед ки дарсҳои хуб барои оиди ами